салом тамошобинони канали арзанда. имрӯз мехоҳам як намуд сихкабоб тайёр кунам ва чӣ тарз тайёр кардани ин сихкабобро ба шумо тамошобинони гиромӣ нишон диҳам. барои мо лозим аст гӯшти гӯстфанд. ман як почи гӯстфандро харидам. шумо метавонед гӯшти гов ё ки бо гӯшти мурғ барои худ сихкабоб тайёр кунед. чӣ хеле ки гуфтам, барои мо лозим аст гӯшти гӯстфанд, 2 лимон, 2 пиёз, райҳон лозим аст. Райҳон аз Тоҷикистон овардаги худамон хуш карда оварда будем ва якчанд намуд приправаҳое ки махсус барои сихкабоб тайёркунӣ барои мо лозим аст. Инчунин намак. Хайр сар мекунем. тамошобинони гиромӣ, гӯшт ҳам қима кардем. ҳаракат кунед ки гӯштҳои қима кардаатон на он қадар калон бошад ва на он қадар майда бошад, чунки зеби сихкабоб аз гӯшти қима кардаи шумо бисёр вобастагӣ дорад. мегирем гӯшти қима кардаро меандозем. пас аз он ки гӯштро қима кардем, мегирем лимонҳоро низ пора мекунем. пиёз ҳам мегирем, қима мекунем. тамошобинони гиромӣ, акнун гӯштро ба мариноваткунӣ шурӯъ мекунем. аввал намак мезанем, чунки гӯшт бояд намакро ба худаш кишида гирад. пас аз намак лимонҳои қимакардаатонро мегиреду болои гӯшт ғиҷм мекунед. ҳаракат кунед ки тамошобинони гиромӣ, лимонҳои қимакардаатон то охираша ғиҷм кунед ки соқош баромада равад. зеро гӯшт ки соки лимонро ба худ кишида мегирад, бисёр гӯшти болаззат, гӯшти нозук мешавад. пас аз лимонро ғиҷ кардан мегузарем ба пошидани приправаҳои махсус. рафтем. камтар райҳон меандозем. райҳонои ватан аз Тоҷикистон овардагӣ, барои он ки бӯи ватан мешавад. ва дар охир пиёзи қимакардаро аз болаш мерезем. акнун тамошобинони гиромӣ, мо бояд ҳамаи инро омехта кунем. шурӯъ мекунем. хай як дуташ рехта боша, ҳеҷ гап нест. тамошобинони гиромӣ, дар вақти пиёзреза кардан ё ки пиёзро омехта кардан, агар аз чашмҳои инсон об барояд, мегӯянд ки модари худро ғам додад. ба фикри шумо тамошобинони гиромӣ, ин гап рост аст ё ин ки дурӯғ? ҳатман дар зери навор дар комментариҳо фикрҳои худро баён кунед. тамошобинони гиромӣ, омехта кардем гӯштро. акнун мемонем ки гӯшти омехта кардаи мо то пагоҳа манирават шавад, дам гирад, то ин ки болаззат шавад. тамошобинони гиромӣ, гӯшти моям
манерават шуд. Чихе. Дуй райхон мекунам. тамошобинони гиромӣ, сихкабоби мо ҳам тайёр шуд. Шумо низ барои худ ҳамин тавр сихкабобро тайёр кунед. Раҳмат барои тамошо. Ба ҳама иштиҳои тамом. Хайр, то дидори оянда.